салом дӯстон, Аргентина қаҳрамони ҷаҳони футбол мешавад. Дарҳол ба идораҳои букмекерӣ надавед боз. Ин пешгӯӣ дақиқ нест, аммо ширкати канадагии EA Sport ба чунин хулосае омадааст ки Месси бо тими худ дар Мундиали 2022 ба эҳтимоли зиёд чемпион мешавад. Тавассути симулятор муайян карданд ки дар финал тимҳои мунтахаби Аргентина ва Бразилия бо ҳам рақобат мекунанд ва дар он бо ҳисоби 1-0 аргентиниҳо дастболо мешаванд. Дар рақобат барои зинаи сеюм фаронсавиҳо бар мунтахаби Португалия бо натиҷаи 4-2 ғолиб хоҳанд омад. Медонам ки бисёре аз шумо айни ҳол дар бораи он фикр карда истодаед ки чаро ман бояд ба як ширкат ва симулятори он бовар кунам. Ман мефаҳмонам, аммо чанд лаҳза пас баъди он ки ба ин видео лайки худро гузоред ва тафтиш кунед ки ба канал обуна шудаед ё ин ки не. Баъди ин мо сар мекунем. Дӯстон, имрӯз як қатор бозиҳои ҷолибу диданӣ мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бовар мекунед дар се чемпионати охири ҷаҳон симулятори EA Sport қаҳрамонҳои ҷаҳонро дуруст пешгӯӣ карда буд. Ҳамин факт мухлисони Аргентина ва тарафдорони инфиродии Мессиро боз умедвор месозад ки дар ниҳояти кор Лео аргентиниҳоро ба қаҳрамонӣ мерасонад. Ҳамчунин пешгӯиҳо дар мавриди ҷоизаҳои инфиродӣ ба даст омадаанд. Симулятор чунин мебинад ки тӯби тиллои ҷоми ҷаҳон насиби Месси мешавад. Ӯ дар 7 бозӣ 8 гол зада аз Мемфис Депай ва Килиан Мбаппе дар ҷадвали нишонзанҳо пеш мегузарад. Криштиану Роналдо дар Мундиал танҳо 3 гол мезанад. Ҳатто симулятор ҳам ба Роналдо бовар надорад. Беҳтарин дарвозабон аз мунтахаби Аргентина хоҳад шуд ва ин Эмилиано Мартинес мебошад. ҳайати пурраи беҳтаринҳо инҳо мебошанд: дифоъгарон Жоа Кансело, Рафаэл Варан, Маркиньос, Маркос Акунья; нимҳиматгарон Леонардо Паредес, Родриго де Паул, Винисиус, Лионел Месси; ҳамлагарон Килиан Мбаппе ва Ришарлисон. Дар чемпионати ҷаҳони соли 2010 ширкати канадагӣ финали Испания ва Бразилияро пешгӯӣ карда ҳисоби 3-1 ба нафъи Испания фол зад. ҳақиқат чунон шуд ки ба финал Испания ва Нидерландия роҳ ёфта, испаниҳо бо ҳисоби 1-0 дастболо шуданд. Дар ҷоми ҷаҳони соли 2014 ин ширкат финали Бразилия Германия ва ҳисоби 1-2 ба нафъи олмониҳо пешгӯӣ кард. Ба финал Германия ва Аргентина баромада олмон бо ҳисоби 1-0 дастболо шуд. Дар Мундиали соли 2018 EA Sport финали Фаронса Германия ва ҳисобро 4-3 гуфта буд. Ба финал Фаронса ва Хорватия баромада натиҷа 4-0 шуд. Чуноне мебинед, дар иштирокчиёни финал ширкат пешгӯӣ хато кардааст, аммо дар қаҳрамон 3 бор дуруст гуфтааст. худи ман мехоҳам пешгӯии ин ширкат дуруст барояд, аммо ба прогнози шумо метавонам бовар кунам. Дар комментария нависед ки имконияти кадом тим барои ба даст овардани қаҳрамонии ҷоми ҷаҳон зиёд аст ва аз чӣ ҳисоб. Хабари хеле бад барои мунтахаби Сенегал расид. Садио Мане бо эҳтимоли зиёд дар ҷоми ҷаҳон ширкат карда наметавонад. Гап сари он меравад ки футболбози африқоӣ дар рақобат бо Вердер осеб бардошт. Бо сабаби осеби бардоштааш Мане чанд ҳафта ба майдон ворид шуда наметавонад. Ин ҳам дар ҳоле ки баъд аз 10 рӯз ҷоми ҷаҳон оғоз мегардад. Новобаста ба ин дар тими африқоӣ умед мебандад ки муҳраи асосии онҳо ба Мундиал меравад ва имконияти хеле кӯчаки иштирок кардани Садио Мане дар ин маъракаи муҳими футбол вуҷуд дорад. Дар ҳамин шаб рӯз осеби Мане ҷиддӣ гуфта мешавад. ӯ барои Сенегал бозингари асосӣ ба ҳисоб меравад. хотиррасон мекунем ки дар бозии баробар ба финал бо мунтахаби Миср Сенегал дар зарбаҳои пеналти тавонист рухати ҷоми ҷаҳонро ба даст орад. Дар ин корнамоӣ ва ба даст овардани саҳмияи Мундиал хизмати Мане басо бузург аст. Дар кишварҳои африқо яке аз бозингарони дӯстдоштатарин маҳз ҳамлагари Бавария ба ҳисоб меравад. Дар кишвари мо ҳам мухлисони зиёди инфиродии Мане ба назар мерасад. ӯ тарафдорони худро ҳам бо бозиҳои зебо ва ҳам бо рафтори беҳтаринаш ба худ моил кардааст. Набудани ӯ барои бисёриҳо шӯҳрату шони ҷоми ҷаҳонро коста мегардонад. Ливерпул фурӯхта мешавад ва Конор Макгрегор хоҳиши харидорӣ кардани яке аз маъруфтарин дастаи Аврупоро дорад. Байни ин ду хабар танҳо 2 дақиқа гузашта буд. Сараввал маълум гардид ки Ливерпул метавонад мулкдори нав пайдо кунад. Баъдан Макгрегор хоҳиши харидории ин дастаро изҳор намуд. Макгрегор ба футбол таваҷҷӯҳи бузург дорад. ӯ аз ин навъи варзиш дӯстони зиёдро пайдо кардааст. яке аз онҳо Роналдо мебошад. Кӣ медонад, яке Конор Криштианоро ба Ливерпул меорад, агар мухлисон ба ин имзо монанд. Дар мавриди ба фурӯш гузоштан шудани дастаи Мерседес
баъди чӣ метавон гуфт? Чунон менамояд, ки ҳама ин тасодуфӣ нест. Мулкдорони Ливерпул ширкати PSG эълон карданд, ки дастаро маҳз дар ҳамин шароит ба фурӯш мегузоранд. Онҳо Ливерпулро дар ҳолати вазнин харид намуда дар тӯли 12 сол барои клуб кӯмакҳои бедареғ карданд. Аммо дар мадди аввал PSG бизнесмено ҳастанд ва ҳисобу китоби худро хуб пай мебаранд. Аз лаҳзаи харидории онҳо то имрӯз нарху наво табиист, ки тағйир ёфтааст. Акнун вақти гирифтани ин пулҳо ва фоидаҳо фаро расидааст. Маҳз дар ҳамин мавсим, дар лаҳзае ки барои ҷоизаҳо мубориза бурдан хеле мушкил мешавад, барои ин лозим аст, ки мулкдорон пули калон сарф кунанд. Ливерпул ба ҷавон кардани ҳайат ниёз дорад. Онҳо мушкилиҳои рӯшодро инкор мекунанд. Рафтани Майкл Эдвардс, директори варзишии даста, ки ҳамин ҳайатро ҷамъ карда буд, аз он далолат медиҳад, ки гапи ӯ ҳам бору барон гурехтааст. Агар харидҳои бузург ва сарфи пули калон нашавад, аз даста рӯй гардониҳо бештар хоҳанд шуд. PSG инро хеле хуб пай мебарад. Онҳо медонанд, ки сабру тоқати Клоп то абад нест. Агар ӯ равад, нархи Ливерпул чандин маротиба арзон хоҳад шуд. Агар барои мухлисони Ливерпул имкони интихоб дода шавад, ки Конор Макгрегор клуби онҳоро соҳиб гардад ва ё шайхони араб, шояд ба мушкилии сахт рӯбарӯ шаванд. Мухлисони ин даста дар канали мо зиёданд. ҷавоби онҳоро интизорем. Дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям, ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали Телеграми худро таъсис додам бо номи Утка Games, ки чандин сари сол мешавад, ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунанд ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб мераванд. Онҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мебароянд. Барои ҳамин тезтарак ба ссилкаи дар зери описания буда даромада дар Telegram ба канали Утка Games обуна шавед ва бурд намоед. Маҳдӣ Торемӣ метавонад ба дастаи сатҳи баландтар гузарад. Ба футболбози эронӣ айни замон таваҷҷӯҳи се дастаи бузурги аврупоӣ дида мешавад. Онҳо аз дигарон дида фаъолии бештар нишон медиҳанд. Гап сари Милан, Челси ва Арсенал меравад. Айни замон Торемӣ дар дастаи Порту ҳунарнамоӣ мекунад. Футболбози эронӣ дар ду мавсими охир ҳамеша вирди забонҳо гаштааст. Алахсус дар мавсими ҷорӣ ҳамагон аз ҳунари олии голзании бозингари Форс ҳаловат бурданд. Гап на танҳо дар бораи чемпионати дохилии Португалия меравад. Торемӣ дар Лигаи чемпионҳо худро хеле хуб нишон дод. Махсусан се бозии охири гурӯҳӣ барои Торемӣ ва дастаи ӯ баробар буд. Бар ивази голҳои ӯ Порту бо ишғоли зинаи якум ба даври плей-офф роҳ ёфт. Порту муқобили фурӯхтани бозингари эронӣ нест, вале барои аз ӯ ҷудо шудан маблағи хубро талаб хоҳад кард. Қарордоди меъдӣ то соли 2024 амал мекунад. Нархи бозории бозингар 40 миллион евро гуфта мешавад, аммо Порту маблағи бештарро талаб хоҳад кард. Элдор Шомуродов аз дилу дидаҳо дур шудааст. Бо ин сабаб бозингари узбек мехоҳад дастаи худро иваз намояд. Айни ҳол Элдор дар дастаи Рома ҳунарнамоӣ мекунад. Гап сари он меравад, ки дар мавсими ҷорӣ Шомуродов дар майдон нест. Ӯ аз рӯзи омадани Маурино вақти хеле ками бозӣ дорад. Дар серия А дар мавсими ҷорӣ Элдор танҳо як бозиро дар ҳайати асосӣ доир кард. Ин рақобат бо дастаи Сасуола дар даври 14 мебошад. То бозии дишаба Элдор ҷамоҷам 50 дақиқаи бозӣ дар 13 даври чемпионати Италия дошт. Маълум аст, ки ӯ гол ва ё ассист надорад. омили асосии рафтани Шомуродов ҳамин аст. Бозингари узбек аз мавқеи худ дар Рома куллан норозӣ аст ва дар андешаи рафтан шудааст. Тобистони гузашта дастаҳои Торино ва Болония ба ҳамлагари кишвари ҳамсояи мо таваҷҷӯҳи зиёд мекарданд, аммо Рома ӯро нафурохт. гуфта мешавад, ки дастаи шаҳри Рим Шомуродовро зимистон ба аренда дода, пасон дар равзанаи тобистона шартномаашро ба дастаҳои дигар мефурӯшад. ба ҳамин тамом бори дорам, ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.